тадбири идонаи наврӯзӣ бо навои карнаю сурнай ҳамчун рамзи нидои баҳори хуррам ва расидани маликаи наврӯзӣ баҳори оламафрӯз ба базмгоҳ ҳамчунин расонидани паём аз сарсабзиву хуррамӣ дар соли нав оғоз гардид. Бо ворид гардидани маликаи баҳор сокинони гирду атрофи маркази саломатии шаҳрии рақами 14 дар якҷоягӣ бо кормандони маркази мазкур ҷашни наврӯзи некафрӯзро таҷлил намуданд, ки хеле хотирмону гуворо баргузор гардид. Дар ин чорабинии идонаи наврӯзӣ намояндагони раёсати тандурустӣ ва дигар марказҳои саломатии шаҳри Душанбе ҷамъ омада бо рақсу суруд ва хурсандиву пирӯзӣ аз наврӯзи оламафрӯз истиқболи гарму самимӣ намуданд. Дар чорабинии роҳбарияти маркази мазкур ҳозиринро ба рӯзи наврӯз табрик намуда зикр доштанд, ки ҷашни байналмилалии наврӯз оини неки ниёгони тоҷик буда, ҷанбаи маърифатӣ ва инсондӯстӣ дошта, он бо талошҳои сарвари давлат муҳтарами Момали Раҳмон мақоми байналмилалӣ гирифтааст. Дар воқеъ таҷлили бошукӯҳи наврӯз барои дар рӯҳияи хештаншиносӣ, арзгузорӣ ба арзишҳои миллию бостоншиносӣ, тарбия кардани насли навраз, ба хусус дар замони истиқлоли давлатӣ ва мақоми ҷаҳонӣ гирифтани ҷашни наврӯз аҳамияти хос касб намудааст. ӯро ҳамзамон ҷашни худшиносиву ваҳдатовар низ мегӯянд. дар тантанаи чорабинии наврӯзӣ занону духтарони маркази саломатии шаҳрии рақами 14 ноҳияи Сино либосҳои идона ба бар карда, дар лабони ҳар як бошандагон хандаҳу вайдо буда, яке бо хондани шеър, дигари рақсу бозӣ карда дар ин рӯз тамоми хушбахтиҳоро ба якдигар таманно менамуданд. дар ин рӯз бонувони соҳибкасбу соҳибзавқ бо истифода аз маҳсулоти табиии баҳорӣ таомҳои гуногун аз қабили сумалагу самбуса, кулчақанд ва маҳсулоти дигар омода мекунанд. ҳамчунин яке аз анъанаҳои мардуми мо ҳамчун суннат ин рӯи дастархони идонаи наврӯзӣ гузоштани ҳафсину ҳафшин мебошад, ки аз ҷониби табибони шуъбаҳои маркази саломатии шаҳрии рақами 14 омода гардида хони наврӯзиро оро дода буданд. роҳбарияти маркази мазкур ва меҳмонону ҳайати ҳакамон аз хони оросташудаи идонаи наврӯзӣ кормандони шуъбаҳои марказ дидан намуданд. дар анҷоми намоиш ғолибони хони наврӯзиро ҷиҳати иштироки фаъолона бо мукофот сарфароз гардониданд. дар саҳни ҳавлии марказ барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандон ва ширинкорони шинохтаи кишвар баргузор гардид.